салом ва рӯз бахайр бинандаҳои азизи озодӣ. барномаи навиди бомдодиро барои имрӯз 15 декабр тақдиматон мекунам. умедворам хубед ва ҳамин ҳоло моро тамошо мекунед. Сарвинози рӯҳло ҳастам ва то 10 дақиқаи дигар бо шумо хоҳам буд. соат дар душанбе 11. имрӯз дар барнома ҷоиза барои табиби тоҷик дар Русия, барои кори муваффақона ва кӯмак ба беморон. Гуштигири тоҷик Мубинҷон Аҳмадовро пеш аз сафари Сербистон дар Хуҷанд корд заданд. Эҳтимоли болоравии нархи ҳаҷҷи Умра барои шаҳрвандони Тоҷикистон. Фурқат Ғафуров, сокини шаҳри Хуҷанд, ки таи тақрибан 8 сол дар Русия машғули кору зиндагист, рӯзи 4 декабр барои фаъолиятҳои пизишкӣ соҳиби ҷоизаи вижа шуд. Губернатори вилояти Москав аз заҳматҳои ин табиби ҷарроҳи тоҷик қадрдонӣ кардааст. Андрей Воробьев дар як маросими вижа ҷоизаи ба номи «Мо дар каноратон ҳастемро» ба 180 нафар табиб тақдим кардааст, ки миёни онҳо ягона тоҷик Фурқат Ғафуров, мудири шуъбаи бемориҳои қалбу раги бемористон, яке аз шаҳрҳои вилояти Москав низ буд. Губернатори вилояти Москав аз ин зодаи Тоҷикистон ба хотири кори муваффақона ва кӯмак ба беморон дар шароити густариши коронавирус ташаккур ва қадрдонӣ кардааст. Ғафуров аз ҷумлаи табибонест, ки барои идомаи таҳсил ба Русия рафта ва дар пайи пайдо кардани ҷойи кори муносиб дар он ҷо монд. ӯ 15 декабр дар як суҳбати телефонӣ аз Русия ба Радиои Озодӣ гуфт ба ҳайси мудири бемориҳои қалбу раги бемористони марказии яке аз шаҳрҳои вилояти Москав фаъолият дорад ва аз муносибати сокинони ин кишвар розӣ аст. ин пизишки тоҷик мегӯяд дарёфти ҷоизаи мазкур барои фаъолиятҳои табибӣ барояш осон набуд, чун дар баробари ӯ 179 нафари дигар барои соҳиб шудан ба ин ҷоиза рақобат карданд. солҳои охир ба Русия кӯч бастани табибони тоҷик афзудааст. Русия бар асоси барномаи вижа пизишкони тоҷикро барои корузиндагӣ дар ин кишвар ташвиқ мекунад. Аммо дар Тоҷикистон акнун набуди кадрҳои мутахассиси пизишкӣ ба буҳрони воқеӣ табдил шудааст. ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон мегӯянд бо таваҷҷӯҳ ба пандемияи коронавирус ба эҳтимоли зиёд нархи имсолаи ҳаҷҷи Умра баландтар мешавад. намояндаи ширкати сайёҳии Расул, масъули анҷоми хадамоти Умра гуфтааст, сафари нахустини зоирини тоҷик дар охири моҳи январи соли оянда дар мадди назар гирифта шудааст, вале нархи сафари ҳаҷ ҳанӯз маълум нест. интизор меравад бо назардошти талаботи риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва фосилаи иҷтимоӣ дар шароити пандемия ба ҳавопаймо ва автобусҳо миқдори ками мусофирон роҳ дода мешаванд ва биноан пули ҷойҳои холӣ низ аз ҳисоби ҳамин зоирин гирифта мешавад. ҳамчунин ба гуфтаи намояндаи ин ширкат, ҳукумат барои зоирин ваксина мегирад, ки пули он низ ба ҳаққи сафари онҳо зам хоҳад шуд. аз Тоҷикистон солона ҳазорон нафар барои ҳаҷҷи Умра сафар мекунанд. як гуштигири тоҷик, ки барои иштирок дар мусобиқаи ҷаҳонӣ дар Сербистон омодагӣ медид, дар занозании гурӯҳӣ дар Хуҷанд маҷрӯҳ шудааст. ӯ дар бемористони шаҳри Хуҷанд бо захми корд бистарӣ аст. ҳамкори мо Фарзон Муҳаммадӣ дар бораи ин ҳодиса гузориш медиҳад. Мубинҷон Аҳмадов, гуштигири маъруфи тоҷик, ки барои иштирок дар мусобиқаи ҷаҳонӣ дар Сербистон омодагӣ медид, дар занозании гурӯҳӣ дар Хуҷанд маҷрӯҳ шудааст. намояндаи раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд гуфт, ин варзишкори 24 соларо бо корд задаанд. пизишкон гуфтанд, корд ба шушу ҷигар ва атрофи гурдаи Мубинҷон Аҳмадов осеб расондааст. аз ҷарроҳии ӯ як ҳафта гузаштааст, аммо ҳанӯз роҳ гашта наметавонад. ба иттилои расмӣ ҳодиса шаби 6 декабр баъд аз бозии футбол дар боғи ғалабаи шаҳри Хуҷанд рух додааст, вале тафсилоташ рӯзи 14 декабр дастрас шуд. вареми бозӣ мешадку ҷангувай гап кардем, ноузра мо гифтим, бозӣ тамом кардем. як одамаш намедонам анеми бозӣ бурофта рафт. буронда бурафту мо намедонистем. буронда бурафте хас гифта намедонам чие. як одам як 20 кас 25 каса гура омад. мо намедонистем, ягон ҷанг ажидатам намекардем. омаде ман ба вай кардам ҳамла кас. вай карду ябора талпа боғома хораф ким котки зад намедонам. дар ин занозанӣ Исроил Умаров, яке аз дӯстони Мубинҷон Аҳмадов низ маҷрӯҳ шудааст. ӯ мегӯяд ҳамлаварон ба синну сол аз онҳо хурд буданд ва ғофилгир карданд.
این به اومد اول یه بار حمله کرد نمیخواد شد این نمیخواد زشته کرد به حسابی خودش زی کرد که اینا موجه بولشنده یه عقل کاس بود رفته یوردان میتیم میگم تو کد کردی زدن کجا تومه یکتاش پشتو یکتاش یومه بکین بدیست نظر جانب دیگر به حادثه معلوم نیست. مقامات نامناسب اشتراکداران قضیه را با سبب خلل نرساندن به جریان تفتیشات آشکار نمی‌کنند. مسئولان ریاستی کارهای داخلی ولایت سوغد میگویند در رابطه به حادثه بزید 2 نفر پرونده گشودند. یکی از آنها 15 ساله و دیگری 21 ساله بوده رسما به اوباشی و قصداً رساندن ضرر وزین به سلامتی متهم میشوند. نورسی 15 ساله را به حبس پیشکی گرفتند. گمانبری دوم را با شرط بیرون نرفتن از محل زیست جواب دادند. شوندگی من همین دوشتمو عزیز گفتگی بچه 100 داده است که من تا خدا خواهد تا میتونم تا پیش پرزیدنت میبرم چوی خیلش و یه 100 میده همه جنگ تشکیل کرده همه بچه. مubinҷон Аҳмадов куштигири тарзи юнонӣ ва румӣ аст ва бояд аз 12 то 17 декабр дар мусобиқаи ҷаҳонӣ дар шаҳри Белгради Сербистон иштирок мекард. вай моҳи феврали имсол дар Ҳиндустон дар вазни 63 кило мақоми сеюмро гирифта буд. вале ин ҳодиса ӯро на танҳо аз ширкат дар мусобиқаҳои баъдӣ маҳрум кард, балки шояд барои муддате аз пой афтонд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. иёлоти муттаҳидаи амрико нисбати мақомоти мудофиаи туркия таҳрим ҷорӣ кард. дар ин бора расонаҳо бо такя ба вазорати молияи амрико хабар доданд. ба ин тартиб иёлоти муттаҳида мехоҳад туркияро барои хариди мушакҳои русии С-400 ҷазо диҳад. тадбирҳои Вашингтон зидди Анқара бино ба ҳисобҳои амрико бояд ба иқтисоди Туркия зиён расонанд. ба навиштаи расонаҳо мушкилоти иқтисодӣ дар пайи вабои коронавирус ба миён омада аллакай рушди иқтисоди Туркияро коҳиш доданд. ҳанӯз миёнаҳои соли гузашта мақомоти амрико гуфта буданд ки харидории низоми мушаки С-400 аз сӯи Туркия барои ҳавопаймоҳои F-35 амрикоӣ хатар эҷод мекунанд, зеро мушакҳои С-400 бо ҳавопаймоҳои F-35 мухолифат доранд. на камтар аз 387 корманди расонаҳо дар саросари дунё барои иҷрои вазифаҳои касбӣ зиндонӣ шуданд. дар ин бора дар гузориши созмони ҳомии ҳуқуқи хабарнигорони бидуни марз зикр шудааст. бештаре аз ин рӯзноманигорон дар зиндонҳои 5 кишвар чин, арабистони саудӣ, миср, ветнам ва сурия қарор доранд. зиёда аз 50 рӯзноманигор дар соли 2020 беному нишон шуданд ё дар сурияву ироқ ва Яман дар асорат ҳастанд. ба фарқ аз соли гузашта дар соли ҷорӣ шумори занҳои хабарнигоре ки зиндонӣ шуданд 35% аз 31 то 42 нафар афзудааст. гузориши хабарнигорони бидуни марз дар бораи хушунат алайҳи рӯзноманигорон аз соли 1995 ба ин тараф ҳамасола нашр мешавад. дар мактабҳои Ӯзбекистон баргузории ҳамагуна чорабиниҳои марбут ба соли навро манъ карданд. дар ин бора вазорати маорифи ин кишвар рӯзи 11 декабр қарор содир кардааст. дар қарори вазорат омадааст ки ҷамъоварии маблағ аз волидон барои таҷлили соли нав, инчунин онро додани долонҳову синфхонаҳо қатъиян манъ аст. дар қарори вазорат зикр шудааст ки ин тасмим ба хотири ҳифзи сиҳатии хонандагон дар замони вабои коронавирус қабул шудааст. дар Туркманистон бахшида ба рӯзи бетарафӣ 2078 сокини маҳаллӣ ва 4 шаҳрванди хориҷӣ афв шуда 2580 каси дигар шаҳрвандӣ дарёфт намуданд. рӯйхати афшудаҳо нашр нашудааст. дар миёни онҳо маҳбусони сиёсӣ ҳастанд ё не маълум нест. дар ин кишвар солона бахшида ба идҳои мусалмониву ҷашнҳои давлатӣ чандин бор афви дастаҷамъии маҳбусон эълон мешавад. мақомоти туркман сарфи назар аз даъвати созмонҳои байнулмилалии ҳомии ҳуқуқ маълумот дар бораи онҳоеро ки афв шудан ифшо намекунад ки 18 сол пеш бо гумони сӯйқасд ба ҷони президенти пешини ин кишвар Сафармурод Ниёзов зиндонӣ шуданд. ҷавоне ки барои саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ равонаи зиндон гаштанд, тақдири ҳамсон доштанд. ҳоло бароятон дар бораи қурби сомонӣ дар баробари асъори хориҷӣ мегӯям. Бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 15 декабр чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, ин буд хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон дар барномаи навиди бомдодӣ ки тақдиматон шуд. Матлабҳои аз ин ҳам бештари моро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. То суҳбати дигар, хайр.